Аввалан ассалому алайкум бар ҳамаи бародарон ва подписчикои канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳоли моро тамошо дорен. Мошинои беҳтарина ба навой гирифтаем, ҳама рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Дастгирро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал ҳастанд дар канали мо, обуна шавен, навора дастгирӣ мекунем бо лайкҳои худтон. Ҳама каса навора якай лайка бигзорен. ва ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат бошен. Ассалому алайкум бародарҷон. Ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешавад. Ман барои хинки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Ман ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин ман кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Mercedes E-класс соли 2016 бародарон, вагон, объем ДВД, дизела, экономичный расход дорад. Аромат салон шамегирем, салон шамяк тамошо кунем. Обогрев лифт, кожа салон, 123 000 пробега гаштагиш, старт-стоп, автомат, хопҳои наворот, хоблукон дорад, массаж, охлаждение. چند سوخته سه نقشم؟ 300,000 сомон. خب نقشه 300,000 сомон معامله داره با یک طرف هم تماشا کنیم. نمره شامی زنگ میزنین برای شما را بیشتر معلومات بده. معامله هم میشود 102 390 100 کلاس 2016 سال واگن объем ДВД دیزل خطی. سلام هموطنان عزیز، اینجا مغازین عالم چخول‌ها از مغازین افتولایف است. تمام نمود چخول‌ها را داریم با نرخ ارزان. از اون جمله برای подписчикои канали افتولایف و подписчикои канали автотج. номерои ватсапи мо ҳастанд. кадом намуди чхоле ки барои шуморо махкул мешавад, муроҷиат намоед ва мо барои шуморо омода мекунем ва равон мекунем. доставка бепул аст. бародарое ки мисол шумо дар Россия ҳастед, барои падару ёру бародари шумо дар кор ҳастед, мешавад ки шумо ҳам Россия ҳам заказ кунем, мо барои ба хонаҳои шуморо мисол равонаш мекунем. масъалаи доставка бепула ягон проблема нест. доставка танҳо бародаро ба тамоми шаҳрҳо ноҳияҳои тоҷикистон дорем ва бисёри бародаро мегӯянд ки Москва равон мекунем. айни ҳол Москва равон кардан наметавонем ва дигар тамоми шаҳри ноҳияҳои тоҷикистон равон мекунем. тамошо кунед, нархҳо дастрас аст. коликои оригинал, чхолҳои оригинал дар ин навор барои шуморо ҳастад. саломат бошед. BMW X6 бародаро соли 2011 объем 4 бензин гибрида. тамошо мекунем, касои да маъқул мешавад, номра кам мешавад, бо барои шуморо бештар маълумот метавам. задни камера ҳуҷҷатош ҳастанд ё? моҳи марта ҳуҷҷатош маромад салон шак тамошо кунем. доднома инҷои бар монитори қафо блюкам дорад.
خب автопилот старт-стоп автомат коробкаш ҳама навароторш кор мекунад. Чора, бензин, гибрид. Чанд сум тағои нархаш? Нархаш. Хуб 170,000 номера кара мемонем. Ана ага ин тараф омад бинем. Бадреф лифт. Панеловка дора. Хафош. Ҳам номеро телефон абгӯ акам 907 82 6341 варианти алиши дуро фақат сум Астради караван бародаро 10000 солуш 1616 об тамошо мекунем. نه салонаш дарой пеш электропакет да хоб дарой ақибаш ручной дар ақиби ручной дар ақибаш электропакет салонаш тоза шмахтамда тайпеш электропакет коробка механик хоб салонаш тоза ҳамаҷош кансаниш кор мекунад кансаниш кор мекунад ира чанд та гуфтаси 50 та бо муомила дора номрот 95 55 37 29 занг зан накада хатиш муомила кунед 4 балони нав дошта ҳуҷҷат дорам прасоян кемирди прасоян хоб кемриди бародаро 10007 японкай як тамошо мекунем объёмаш 2.4 об як салон шумо мебинем салонаш тоза YouTube da. چهار الکتروپاکت коробка автомат монитор старт стоп همه چی داره موتورش هم شدیم
номро. Мамай номро? Нямиай? 988 21 41 00. 987 45 14. خب چند تا گفته سعی رفتی؟ 95,000 سال میشه. خب 95,000 با معامله داره. زنگ بزنین. پشت هم. زنگ بزنین معامله کنیم.